Ассалому алайкум, бародарони қандим. Чӣ гуфтани ҳастам? Ҳозир ман дар як магазин омадам. Магазин ман очки, ман очки барои авто. Ҳозир автовай очкио бибирад касам. Бениҳоят очки бисёр да. Очки мегем, айнак мегем, бисёр. Баъд ҳамира ку? Ҳамира мада чанд намуд гирифтим, дар чашм мондам. Шерхан ёвонӣ гуфт ки ту гу очки чӣ биги гуфт? Айнаки блогерский биги. Ман гуфтам як бобой блогерский ҳамира додан чӣ хелай? Ҳамира додан чӣ хелай? Ман ҳозир як шермарди ватан, ман ин бародар ҳамид адрес ҳамҷа гап зан? Метро Приморский, Новосмоленский, набережный, дом 1. Баланд бугу ҳамин бачо. Метро Приморский, Новосмоленский, набережный, дом 1. Буби. Хоб, ана ҳамҷа бачо биёен ҳамҷа магазин тамоми майда чайда буда. Бовар ки сарат гир мегарда. Бо бачои худмон буда. Шефш кия? Ҳоҷи Ҳаким. Мана Ҳоҷи Ҳаким. Мана магазина нигоҳ кине, тамошо кине. Беҳад магазини калон, магазини хуб. Магазини хуб. Бира би, чӣ мефоратун? Тамоми попушиё ира бин, попушӣ ҳастай. Мана красовки ҳастай. Ҳозир унаҷа бо одеждаҳо ҳастай. Бениҳоят ман ки вай кесам. Хай очко моли камтарак таримонам. Нигоҳ кун. Нигоҳ кине. Беҳтарин магазин буда ман бо арзоне. Бо арзон буда. Арзон буда. Нигоҳ кун. Ина нигоҳ кун. Ина нигоҳ кун. Диди не одежда магазини калон. Магазини калон. Бениҳоят. Ана ми адресо ҳозир бақапам хел бесам. Ана адреса диден? Чикел метои чапана туфтеса. Хай ана ми адресо ро бо неми гуфте на адреса тоҷики гавзам баланд гавзам. Новосмоленский, набережный, дом 1. Ана дом 1. Новосмоленский, набережный, дом 1. Ана Метро Приморский. Метро Приморский. Куртора бин? ин либосоро нигоҳ ки, бародар ин либосоро нигоҳ ки. Тамоми чизо. Мана бод Турецкий Турция омадаги ина шоко. Мана женское дора. Бениҳоят бисёр. Бениҳоят ира бин, ман медонам чӣ қадар қадам мезанам тоисша. Ира бин. Чизои бо чӣ барои хонумо ҳастан, барои модаро ҳастан, барои духтарако ҳастан. Барои бениҳоят калон, бениҳоят ба худо. Бинда, бачаҳои худмон, тоҷикои худмон. Ина нигоҳ кун. Ваҳдат. Ай ваҳдат ая? Бо ай ваҳдат да шефш мегам. Оли ман хад шефш шинос шам иҷара нигоҳ ки. Ина Ҳоҷи Ҳаким буда ай ваҳдат. Де. Ҳам тоҷикистони худмон ки. Аки ваҳдат кулобу данғара фархор вай нагем охи Бадахшон ягом чи нагем ванҷи чи нагем. Ай Ҳоҷи Ҳаким буда. Ҳоҷи Ҳаким бародари қандим магазини зуру худ даг ҷой охи. Биё ки ҷада. Кам арзуна мекина. Ит. Лаба ҷун. Биё, я духтараки ранги снегурушка мегреза, набиту мега. Нархо дастрас мега, сифати ало мега. Ҳамаш хушру. Грехтеса. Биён, тамоми чиз аст. Хай я бор биёнем тамошорам биёна хала. Тамошо бибинам дилтун баваҷ мерава. Мега ки вай кине. Тарикам. Хай ашкира кубонум чикала. Бобой блогер. Ана бобой блогер. Як чӣ дига, диловар. Як кепкай дига, тоистон шуда як вай кине. Зиндаву сарбуланд бошен. Боз ҳам як борга буланд бугу адресша. Метро Приморский, Новосмоленский, набережный 1. О, шит, тамом. Ана биҷа биёен. Бо буген ки айноми бобой қанд. Бо камтар скиткара мекунанд. Скитка накунанд дара занг бизанем мада. Зиндаву сарбуланд бошен.